ассалому алайкум, ҳамватнони азиз. Зинда саломат хонасалом бошед. Ба шумо дар бораи чиз видео карданӣ будам ки ман ба забони тоҷикӣ, ба забони русӣ, ба забони арабӣ, ба забони англисӣ ба тамоми мусалмонҳои олам муроҷиат кардам ки мара чӣ кунед, ёрдам кунед барои кор ёфтан, ёрдам кунед ки мисол мара ҷиҳанном хекалистиян мисол хештоварум. Ҳеҷ кас ба доди ман намераса, ҳеҷ гап не. Асри бистага, асри чӣ шидаги зиндакуши мурдапарвар. Баъд нагӯяд ки моро хабар накардед. Дар назди худованд ҳамаи ин мусалмонҳо ҷавобгар мешаванд ки ман хабар кардам, ҳеҷ кас ба доди ман намерасад. Барои кор ёфтан, барои истиқомат кардан дар Тоҷикистон, квартира дар Тоҷикистон кофтан, инқадар кофтам наёфтам. Чӣ мегӯян, иҷорае ки мисол ки муносиб масун дода будам, наёфтам. Бо ин иқомат ҷиҳанном маро маҳрум мекунанд иншоаллоҳ. хоб дар расти ҷои кор намеёбам, раҳмати худованд аст. Алҳамдулилла, худованд маро сабатия. Ба шумо медонед чӣ гуфтанӣ ҳастам? Барои чӣ ин гуна бо ман рафтор мекунанд ҳамин одамои дар атрофи ман? Чӣ мусалмонҳо, чӣ хештавор, чӣ бегона? Барои он ки ман дар ман чӣ ҳасте? Муҳаббати худованд ҳасте. Барои ки ман раҳбари пайғамбар ҳастам. Бинед, ба монанди пайғамбар мара ба қатл расонида шудан ҷиҳанном. Ҳамхаста. Пеша инам чанд бор мара ба қатл расонида буданд. Дигар мисол шиносо, хешо, ҳатто бинед дар пеш бародари мара ба қатл расондан, мара таҷовуз кардан. Ин якта. Монанди пайғамбар салом. Дуюмаш ба монанди Абу Ҳанифа дар зиндон парфтан, барои Ирон таҳдид ба зиндон карданд ки моро меёрем дар селимонитро дар зиндон парфтан. Сеюм ба монанди имом Бухарӣ мара айватан берун карданд ки наёяд дигар Тоҷикистон. Биёя меқапем, зиндонш мекунем, мекушемш. Монанди Бухарӣ, имом Бухарӣ хеле кадан ай Бухоро буром баъд байни Самарқанд Бухоро ай дунё гузашт. Чорумаш ба монанди Юсуф алайҳиссалом ки мара ситами доимӣ метиҳанд. Доимӣ ки дар чор парфтагӣ. Бинед ки дар чор парфтагӣ мара ки ман бо онҳо гап зада наметавонам, ман бо хештаварум рози дил карда наметавонам ва ё рози дили мара гӯш карда наметавонанд, намехоҳанд гӯш карда. ҳасад, бахилӣ, ҳамаи чӣ дар дили онҳо. Панҷумиш чия? Қобил Ҳобилро ба қатл расонид ку. Инуам ҳукми қатли мара хел доранд, чанд сол шида ки кушта наметавонанд. Лекин ман ин видеое ки ба шумо фирстам ки ина ба русӣ ба дигар забонҳо намекунам ки обрӯи тоҷикҳо, хешоварро намехоҳам дар пеши дигар миллатҳо паст кардан. Ман ҳамин хислатҳо, рафторҳо дорам ки барои ҳамин бо ман ҳамин хел рафтор кардистиянд. Касоре ки ҷиҳанношон дӯст медоранд ку, вай одамо хислати мара надоранд. Ҳамон одамо агар хислати мара медоштанд ку, вайонам ҷиҳанношон бад медиҳанд. Як хелол деҷа ҳастанд ки моро ҷиҳанном ки биём хирсанд мешаванд, гӯсфанд мекушанд. Шумо ин хислатҳои маро надонед ки шуморо гӯсфанд мекушанд. Мада шогирдон гӯсфанд мекушанд. Вақте ки клуб рафтем дар Кангр, барои ман гӯсфанд забҳ карданд ки маълимаҷон ай душанбе меҳмонӣ омадаи. Барои ман шогирдон гӯсфанд мекушанд, меҳмондорӣ мекунанд, дастархон меороянд, чӣ. Не ки хешом ягон бор барои мара дастархон оростагӣ нестанд, меҳмондорӣ кардагӣ нестанд. Алҳамдулилла ки ин раҳмати худованд аст ки шогирдон мекунанд, хештаворон накунанд, шогирдон мекунанд. Барои ба шумо гуфтам ки барои чӣ ба доди ман на мусалмон, на хеш ягон кас намерасад. Барое ки гуфтам хислатома ки ман ҳам хислати пайғамбарам ҳасад дорам, ҳам хислати имом Бухарӣ дорам, ҳам хислати имом Абу Ҳанифаро дорам, ҳам хислати киро дорам, Юсуф алайҳиссалом, ҳам хислати киро дорам, ҳазрати Одам алайҳиссалом ки бачаҳош чикор карданд? Қонуни исломо бетараф мондану худкушӣ карданд. Қобил Ҳобилро кушт. Лекин бинед пайғамбарам куштанӣ шидан чизо мушрико, Аллоҳ таоло ӯро наҷот дод. Ҳиҷрат кун гӯя Макка, биро ба Мадина бара. Манам худовандам ҳиссиёт омад дар Тоҷикистон ки биро ай Тоҷикистон. Омадам ба инҷа. Саҳобиёро пайғамбар салам роӣ кард ки ба Ҳабаша, Эфиопия ки барин унҷа подшоҳи вай аст, насронӣ аст, шуморо дар таҳти паноҳи худ мегирад, ҳеҷ кас шуморо хароб намесонад. Манам фикр кардам ки ба ҳамин Россиявиём ки иншоалло ки дар таҳти назорати Аллоҳ таоло, таҳти ҳимояи ҳамин қонуни давлат иншоалло ки ба амри Аллоҳ таоло зинда мемонам. Фаҳмидед? Ҳиҷрат аз хештаворам гирифта омадагӣ ман 2018 сол. Ба Россия ки ҷои гап омад ба шумо бигӯм. Ҳамоно гирифта омадагӣ мен хештаворам. Ду бор Тоҷикистон рафтам, 2022 рафтам, хел ахмақм кардан, ба хотири худованд қачон гап задам. Хештавораи ман доим қатъи дар чӣ ҳастанд? Қаҳрӣ мекунанд, бо гашти қатъи гап мезананд. Ман ба хотири худованд бо ҳавои 4 сол пас рафтам, гуфтам ковид шида, ковид омаду мисол ки 4 сол мара наёд кардан. Не агиҷо наёдам кардан, на ягон қадрдонӣ кардам. Ман гуфтам ковид шида ки чӣ қадар одамо мурдан, одамо хештаворам қадр дорам. Не, ҳамон чӣ мегӯянд? Чизи чӣ мегӯянд? Пешина. Бо 3 сол пас рафтам, 2025 рафтам бо ватан. Бо ҳамон хел. Дар хонаи хештаворам ман намеистадам. Кай ки ман мерам ватан ку 2022 рафтам. Дар хонаи апам истодам, ба сарам дод зад бачааш, дод задан.
ба додувои хеле истодам дар хонашон, сабр тоқат кардам, лекин 2025 рафтам, дар хонаи хешам наистодам, дар хонаи бегона истодам. Хонаи шогирдам истодам. Бале, ана ҳамин гуна ҳамин рафторо дорам, барои ҳам қабали хештаворому мусалмону мара рӯшонро тараф гап мезананд. Ягон кас ба доди ман намераса. Ба забони тоҷикӣ, ба забони англис, ба забони арабӣ, ба забони русӣ видеообращение ба ҳамаи миллатҳо кардам. Ҳеҷ кас намегӯяд ки мо тора ба кор таъмин мекунем ё ки мо тора дастгирӣ мекунем. Ҳатто сухан қатъи хай касое ки бо сухан мара дар комментарӣ нависен, Аллоҳ таолои шумо розӣ бошад. Миннатдорам. Касое ки ба ман нависен комментарӣ суханҳои хуб, шумо беҳтарин инсонҳо ҳастед, беҳтарин бандаҳои Худованд ҳастед. гуфти ва урсо ки хатия инӯ дар комментарӣ нависанд баъзе инсонҳо суханҳои хуб, ки ман хондам суханашона. Худованд аз шумо розӣ бошад, касе ки сухани хуб нависен. Касое ки мара нодида мегирен, аҳамият наметиҳен, шуморо Худованд дар ҳифзи худ нигоҳ бидорад. Хоҳ хеш бошед, хоҳ бегона бошед. Ман ба ягон каси шумо гапи бад намегӯям, ҳақ надорам гапи бад гуфтан. Худованд ҳамаи шуморо дар ҳифзи худ нигоҳ бидорад. Ҳамаи он касое ки нияти бад доред, Худованд ниятҳои бадтонро аз саротон нест кунаву нияти нек дар сари шумо пайдо шавад. Душманои ман, ҳасадхорои ман, бахилои ман дар рӯпарӯи ман истодагин, Худованд ҳамаи шуморо фикрҳои бадтонро нисбати ман нест кунава, ҳасадоро аз дилатон нест кунава, бахилиро аз дили шумо покиза кунад, ки монанди ман шавед, ба касе бадӣ накунед ба ғайр аз некӣ, иншоаллоҳ. Амин я раббал аламин. Лайк, подписаться, поделиться фаромӯш накунед. Миннатдорам аз шумо.